салом мухлисони беҳтарин дастаи футболӣ ва канали Барсатиҷи. Навори имрӯза пурмазмун ва беҳтарин хоҳад шуд, зеро имрӯз мо шумо ба ҳама овозаву дарвоза ва хабарҳое ки дар гирду атрофи дастаи Барселона чарх мезаданд кулли ҳақиқатро хоҳем фаҳмид. Гапсари он аст ки роҳбарияти дастаи Каталонӣ бо иштироки президенти даста дирӯз як вохӯрӣ бо рӯзноманигорон гузаронинданд ки фарогир аз ҳама гуна масъалаҳо буд ва мо кӯшиш мекунем нуқтаҳои асосӣ ва ҷолиби онро баҳри шумо тамошобинони ҳамешагии канали Барсатиҷи пешкаш кунем. ҳатман обуна шавед ва тугмачаи лайкро зери ин навор гузоред ки барои мо бисёр аҳамияти калон дорад. Акнун бошад чойи кабути талхро нӯшида тамошоро идома диҳед. Якбора гуфта мегузарем ки бозии баъдии Барселона дар сафар бо Вильяреал шаби 12 феврал дар назар аст. Ба фикри шумо Барса ҳамин рӯҳияи ғалабаофари худро нигоҳ дошта метавонад ё не? Албатта ки тамошои ин ва дигар бозиҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Барсатиҷи. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Дар вохӯрии роҳбарияти даста бо рӯзноманигорон сараввал президенти даста Жоан Лапорта суҳбате карда қайд кард ки дар 2 соле ки дастаро идора мекунанд тағйиротҳои калон ба чашм мерасад ва онҳо ҳамеша дар роҳи сохтани як бошгоҳи бузурги футболӣ ҳастанд. Аллакай Барса барандаи Супержом шуд ва дар дигар мусобиқот иштирокашро идома дода истодааст, вале ба гуфтаи Лапорта имсол ҳадафи асосӣ ин ба даст овардани қаҳрамонӣ дар Ла Лига аст ки даста хуб баромад дорад. Акнун биёед ба дигар масъалаҳо рӯй оварда мебинем ки Лапорта оиди мавзӯъҳои актуалии имрӯза чӣ посухҳо дод. Салом ҷаноби Лапорта, чанд вақт пеш бародари собиқ ҳамлагари даста Лео Месси оиди шумо ва бошгоҳ дар умум суханҳои дағал гуфт. Оиди ин масъала чӣ гуфтан мехоҳед? Лео меросхӯри Барселона аст. Мо фахр мекунем ки ӯ дар ин ҷо бозӣ мекард. ӯ беҳтарин дар таърих аст, вале имрӯз оиди бозингаре ки дар ПСЖ қарор дорад ҳарфи дигаре нахоҳем зад, зеро Лео бозингари мо нест. Агар оиди бародараш пурсед, ба мо ӯ тамоман муҳим нест. Аллакай узрхоҳӣ кард ба фикрам. Бале дӯстон, Матиас Месси баъди он суханонаш ки дар ҳаққи Барса гуфта буду, мо дар навори охири худ ба шумо пешкаш кардем, узрхоҳӣ кардааст. Ба гумонам Месси дарҳол бо ӯ дар тамос шуда лаҷомашро кашидааст. Ё дигар вариант ҳам аст ки Аббос рафту таёқашро дар миёни Матиас Месси майда кард. Албатта шӯхӣ мекунем. Ҳарчӣ бошад, Матиас Месси дар саҳифаи худ навиштааст ки ман мехоҳам узрхоҳӣ кунам. Он ҷо ман бо писарам ва дӯстам шӯхӣ карда будем. Ман ҳеҷ гоҳ дар ҳаққи дастае ки таърихи бузург дорад ин гуна гапҳоро намегӯям. Каталония барои мо хонаи дуюм аст. Ман пушаймонам ва аз даста ва мухлисонаш узрхоҳӣ мекунам. оиди шартнома бастан бо писари Роналдиньо пурсон шуданд. Лапорта бошад бо хушҳолӣ ин масъаларо шарҳ дод. мо хурсандем ки Роналдиньо дар фикри мо аст ва писарашро ба бошгоҳ оварда истодааст. мо ҳадаф дорем бо ӯ шартнома бандем, вале маълум нест ки ӯ дар кадом даста бозӣ мекунад. Писари Роналдиньо таланти хубе дорад ва мо аз ин чиз хушҳолем. Роналдиньо худаш низ барои даста корҳои зиёде кардааст ва мухлисон аз тамошои бозии ӯ ҳаловат мебурданд. боварӣ дорем насли нави ӯ ҳам хизмати бузурге дар даста мекунад. Саволи баъдӣ ҳамин шуд ки оё Барселона барои бастани шартнома бо бозингари нав бояд аз ҳайат ягон футболбозро фурӯшад? Ба ин зарурат нест. Баъзан вақт бозори футболӣ имкониятҳои беҳтаринро медиҳад. Мо маҷбур нестем ки касеро фурӯшем, чунки дигар вариантҳо низ ҳаст. Бефурӯш ҳам харидорӣ карда метавонем. Аҷиб, пас чаро ҳамеша дар бастани қарордод Барса мушкилӣ доштааст? Сабаб дар он аст ки аз рӯзи аввали омадани мо даста меъёри маоши футболбозонро аллакай вайрон карда буд. Яъне Барселона айни ҳол даромади худро ба 300-350 миллион евро расонидааст ва мо наметавонем бештар аз он харҷ дар маош дошта бошем, зеро Ла Лига ба ҳама дастаҳо лимит дар пардохти маош мондааст. роҳи дигар низ ҳаст ки мо бояд аз бозингароне ки дар нақшаи даста шомил нестанд халосӣ ёбем. Дар мавсими нав шартномаи Пике ва Гризман аз листи мо бароварда мешавад ва ин тақрибан 90 миллион евро ба даста фоида меорад. оиди диққати дигар дастаҳои аврупоӣ ба Ансу Фати мо ба шумо дирӯз гуфта будем ва Лапорта низ қайд кард ки
Ансу Фати дар Барселона аст ва мо ба ин бозингар умеди калон дорем. Рости хабаре оиди кӯшиши аз даста рафтанашро надорем. Бошгоҳ айни ҳол нақшаи фурӯши Ансуро надорад. Чизеро дар оянда ваъда дода наметавонам, вале фикр мекунам Хави ба Фати имконият хоҳад дод ва ӯ дар ҳамин ҷо рушд мекунад. Мо ҳадаф дорем бо ҳама бозингарони ҷавони даста ҳарчи зудтар тамдиди шартнома кунем. Ва дар охир оиди Суперлига. Ин мусобиқаи нав дар Аврупо хоҳад шуд ва Барселона аз рӯзи аввал ба он ҳамроҳ шудааст. Биёед мебинем ки оғои Лапорта чӣ мегӯяд. Суперлига мусобиқаи диққатҷалбкунанда мешавад. Судҳои аврупоӣ ба ҳимояи мо хистанд. Мо монополия карданӣ нестем, балки рақобати солим мехоҳем. мо ҳадафи бо УЕФА қатъи ҳамкорӣ надорем. Суперлига мусобиқаи кушоде мешавад ки лигаҳои миллиро даъват меорад. Он аз ҷиҳати молиявӣ низ устувортар ва диққатҷалбкунанда мешавад. умедворем ба саволҳои асосии имрӯза ки дар сомонаҳои интернетӣ паҳн шудаанд, президенти бошгоҳ ба таври кӯтоҳ ва фаҳмоб аз номи даста посух дод. мо боварӣ дорем Барселона ба ҳадафҳои худ мерасад ва бо беҳтар кардани вазъи даста Хави чизеро ки талаб кунад иҷро мешавад. яъне ҳайат бозам қавитар карда шуда мавсими баъдӣ чун гургони борондида баромад хоҳанд кард. ба ҳамин тамом дастгирии наворо фаромӯш насозед. хайр дӯстон.